дирӯз дар Нью-Йорк 75-мин маҷмӯи кулли Созмони милали муттаҳид ифтитоҳ ёфт. имсол барои аввалин бор дар ин ҷаласа раҳбарони кишварҳо ҳузур надоранд ва паёми онҳо дар шакли навори видео нашр мешавад. зеро сирояти COVID-19 боис шуд ки имсол сарварони кишварҳо аз сафар ба Амрико худдорӣ кунанд. дирӯз дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико шумораи фавтидагон аз бемории COVID-19 ба 200,000 нафар расид. дар паёми худ Доналд Трамп иброз дошт ки бемасъулиятии ҷумҳурии Чин боиси саросарӣ шудани ин беморӣ шудааст. 75 сол пас аз ҷанги дуюми ҷаҳонӣ ва таъсиси Созмони Милали Муттаҳид, мо бори дигар дар сангари муборизаи саросарӣ қарор дорем. мо бо душмани ноаён даст ба гиребон ҳастем. вируси чинӣ ҳаёти мардуми бешумор дар 188 кишвари оламро аз байн бурд. дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мо бузургтарин сафарбарӣ аз замони ҷанги дуюми ҷаҳониро раҳандозӣ кардем. мо бо суръат шумораи рекордии ҷиҳози нафаскашӣ тавлид намуда имкон ёфтем ки шуморе аз онро ба коршарикону дӯстон дар саросари олам тақдим кунем. мо муолиҷаи пешқадам роҳандозӣ намуда аз моҳи апрел ба ин тараф рақами фавти беморонро 85% коҳиш додем. бо талошҳои мо 3 ваксина дар марҳилаи охирини озмоиш ҳастанд. мо истеҳсоли густурда ва тақсими фаврии онро танзим хоҳем кард. мо вирусро шикаст медиҳем. мо пандемияро хотима мебахшем. мо ба марҳилаи нави рушди бемислу монанд ҳамкорӣ ва сулҳ хоҳем расид. баъди суханронии Доналд Трамп раҳбари Чин Си Ҷинпинг даъват кард ки дар мубориза бо COVID-19 ҳамкории саросарӣ ташкил шуда ин масъала набояд ҷилои сиёсӣ бигирад.